ассалому алайкум ёру дӯстон, мухлисои канали мо. Боз як навори навбатӣ пешкаши шумо мегардонем. Ин яке аз иқдомҳои неки яке аз соҳибкорҳои ҳамин хоҷагии Сомониён гӯем. Якта гузаргоҳ сохтиянд байни ҳамин воқеъ дар пеши ҳамин пахти кинкуники ҳоҷи Сайфиддин, ҳамин тарафи қишлоқ поён якти кӯпрукчи майда чӣ буд он тарафта як кӯпруки васеъ сохтиянд. ҳаминҷа месохтиянд. хулоса ҳозир овардиам мондиянашо. ина бо болашо фикрам бетон ё ки тунука карда мустаҳкам карда ҳаминҷа як роҳи вай мешавад васеъ. ҳай дар ҳаққшон дуои нек мекунем ки Аллоҳ ҳамеша кушояи шикоршо теду худо давлаташон зиёда кунаду бо ҳамин хел корҳои нека дар оянда бисёртар кунанд ва аз инҳо бо дигар соҳибкорҳо дида ибрат гирифтам хел ободонии ҳамин ваи худмо ва маҳалли худмо вай кунанд. беҳтарин иқдом. ин воқеъ дар пеши хонаи акои Тӯйхуна. инҷа акои Тӯйхун дар пеши хонашон назора касбиданд. худо саломат дорад. созандаҳои ҳамин чӣ мегӯянд, морам доим дар ҳаққшон дуогӯ ки ҳамин хел кораи нека мекунанд. агар видеомо агар ба шумо писанд омада бошад, агар мехоҳам подписчикамо зиёд кунам ва ҳамин каналамо пешрафт кунам. агар ба шумо душвор набошад, агар подписатсияро ҳатман фаромӯш накунед. хонобуд бошед.